ассалому алайкум дӯстони азиз, иншоалло ки умедворам ҳамагӣ хуб ҳастед. ҳозир ман барои шумо дар бораи системаи автоматизатсия барои марказҳои забономӯзӣ, барои марказҳое ки ягон курсҳои кӯтоҳмуддат доранд ва барои нафароне ки клиникаҳо доранд, ман ҳозир барои шумо як системае дар платформаи Google Disk мо сохтагӣ ҳастем ки иншоалло тамоми системаи финансивии корхонаи шуморо автоматизатсия мекунад. нигоҳ кунед, ҳозир ман аз барномае барои шумо чӣ имконият медиҳад ман барои шумо нишон медиҳам. барнома дорад системаи дашборд. Яъне системаи дашборд чи аст? Яъне общи отчётҳое ки дар корхонаи шумо мехоҳем бубинед. Хоб инҷо системаи дашборд аст, яъне шумо метавонед вақте ки датаро муайян мекунед, масалан аз 1 сентябр то бигзор ки то 30 сентябр общи нишон метиҳад ки виручкаи корхонаи шумо чанд қадар шудагӣ аст. Масалан ҳозир виручка 3,5 допустим, да общи расходое ки шумо мисол мебинед чанд шудагӣ ва чисти прибиле ки дар ҳамин муддати муайян аз 1 то 30 сентябр полиси нишон метиҳад. Хоб дорад барнома боз отчёт ОПУ. Яъне отчёт ОПУ чи аст? Отчёт ОПУ о прибылях и убытках. Яъне отчёте ки основной тамоми соҳибкоро дар кор аст. Яъне ин отчёт шумо ба имконият метиҳад ки чӣ тавр шумо анамин правилна анамин вайтона тамоми структураи бизнесона фаҳмида битонед. Яъне сум аз куҷо омад, чанд қадар омад. Мисолан ҳозир нигоҳ кунед, масалан тоже периода интихоб мекунед, аз кадом период то кадом периода. Масалан аз 1 сентябр то 30 сентябр. Хоб виручка 3,5 допустим оплачена, мисол общи чанд қадар оплачена кардагиянд ҳамо клиентҳо ва чанд қадар остатка далгӣ доранд. Общи дохода нишон метиҳад ва дар инҷо тамоми расходҳое ки шумо мебинед дар корхона отдельно, марказ отдельно, мисол зарплата отдельно, налоги газполшина отдельно, дополнительные расходы отдельно ва общи итоги расходҳои шуморо мебарад ва охирида чизи прибиле ки шумо дар ҳамин корхона кардед ҳама тарафа подробно система ба шумо нишон метиҳад. Ва дар инҷо динамически отчётҳо, как мисол шумо мебинед ки доходи корхонаи шумо то чӣ андоза рафтааст ва расходҳои шумо мисол динамично чӣ хел рафтааст, иҷода шуморо как график нишон метиҳад. Хоб анаку процесси система, яъне шумо ҳамин дивижени мисол ҳамин кора чӣ хел мекунед. Мисол ҳар якта система регистратура дорад, registration дорад. ҳозир системае ки ба шумо нишон метиҳам яке аз марказҳое ки 3 моҳа курс дорад, ҳамон марказҳо ҳастанд. нигоҳ кунед чӣ гуна структураш ҳастанд. Масалан регистратсия мекунад, мисол дата началаи шогирд, дата окончание, кай сар кард, кай бояд буд кунад. Хоб курсаш кай сар мешавад, кай буд мешавад. Ученик ФИО, яъне ному насабаш, рақамҳои телефонаш, адресаш, да учител. Мисол учител ки аст, кадом группа аст, чӣ курса мехонад, курсаш айсади тан то ҳамаи даниёро полностью пур мекунад. Масалан курс масалан 3,5 2000 оплата кардагӣ, остаткаи ҳамин далгиш ҳамин шогирда уже сразу нишон метиҳад. Хоб нафароне ки дар ин ҷоя остаткаи далгӣ доранд автоматӣ дар рӯйхати далгӣ, яъне дар рӯйхати қарздорҳо ҳамон одама нишон метиҳад. вақте ки шумо мисол ҳамон вақте талабаҳоро қайд мекунед, мисол агар 3,5 курси шумо бошад, шогирд масалан 2000 сум метиҳад, бо 2000 сум бадтар метиҳад. Мисолан ҳамон 2000 ки метиҳад автоматӣ ҳамон одама дар рӯйхати қарздорҳо сразу ина нигоҳ кунед, номи одам ина Амир, автоматики ина остаткаи далгиш 1,500 сомон остаткаи қарза нишон метиҳад. ва ё нафари дигар масалан Сафара ҳамаи даниёша пур кардагиен, мисол курс 10,000 сомонай, 1900 сомон додагиай, 8100 сомон остатка дорад. ҳамин одамам автоматики чӣ дар рӯйхати қарздорҳо нишон метиҳад. ҳамин доступҳое ки шумо мебинед, даниёе ки мебинед, администратор дар дигар доступ отдельно доступи алоҳида дорад. вақте ки ӯ ҳамаи даниё запада мекунад, автоматики дар ин база чикор мекунанд, ҳамаи маълумото меоянд. хоб расход масалан расходҳои дорем дурини корхонада, расход дорем расходи худи марказ, учебный центр, зарплата дорем. Хоб
сотрудникора метавонем сумошуна, расход налог дорем, и дополнительный расход дорем. Вақте ки шумо дар ҳаминҷа отдельно ҳар як командада мешинонем, масалан расходи учебный центр, мисол 10 октябр хариди маҳсулотҳои марказ 2100 сомон автоматики дар отчет ОПУ ин ҳамира нишон метиҳад. нигоҳ кунед. ҳозир мисол мо периода мемонем аз 1 октябр мемонем, ҳозир мо сентябр мондагим, октябр мемонем то допустим 31 октябр. надиде ҳамин периода ҳамаи отчета вобаста ба ҳамон периоди худаш нишон метиҳад система. мисол аз 1 то 10 октябр мемонем, ё ки аз 1 то 30 октябр мемонем, тамоми дахода, тамоми расходора якта ба якта нишон метиҳад ва фоидаи тозатона дар ҳамин моҳ, яъне дар ҳамин периоде ки дар ҳамин санае ки шумо интихоб мекунед ҳама тарафа нишон метиҳад. хоб ва албатта анакун ин буд дар бораи нигоҳ кунед, дар бораи доступи ки общи базаи асосӣ аст. ана доступе ки администратор дора, инҷа доступи администратор нигоҳ кунед. Администратор алоҳида доступ дорад, вай базаи асосиро дида наметавонад. вақте ки ин маълумотҳоро ҳамаша ворид мекунад база ба, мисол общи базаи асосӣ ба ҳар як талабаро вобаста ба муаллимаш, гурӯҳаш, мисол ба кадом курсаш соати чанд, хели чанд сум бояд оплата супорад, ҳама тарафа ки вақте қайд мекунад дар базаи асосӣ автоматики худаш чикор мекунад меояд. хоб барои чӣ мо мисол нигоҳ кунед, агар шумо дар марказҳои омӯзишӣ ё ки дар масалан марказҳое ки курсҳои кӯтоҳмуддат дорен ё ки клиника дорен, стоматология дорен, ягон клиника дига дорен, агар шумо филиал дошта бошен 3-4та, мо системае месозем ки ҳар як филиалда алоҳида доступ метем, якта базаи асосӣ месозем ва дар ҳар як филиал отдельно доступҳои алоҳида метем. ва ё базаи асосии шуморо дида наметавонанд ва ё толка чи анамон регистратураи худшона дида метавонанд. тамом полин регистратураи худшона дида метавонанд ва ё ҳамон маълумотҳои даркориро ворид мекунанд. тамом базаи асосӣ танҳо дар руководител мистад ки вай ҳамаи даниҳоро дида метавонад, тамоми расходҳоро шинонда метавонад, отчётҳоро мисол ҳама тарафа контрол карда метавонад ва мебинад ки ҳамин корхона як чанд муддати муайян, мисол ҳамин периодда чанд қадар фоидаи тоза кардагӣ аст. ва боз мо метавонем ин яке аз простой тести варианте ки мо сохтагӣ ҳастем. марҳамат, номерҳои мо дар поёни набор ҳастанд, дар описанияи видео ҳастанд. мо ҳамаи контактҳои мисол корхонаро мемонем. марҳамат, нафароне ки ҳамин гуна системаҳо ба шумо лозим бошад метавонед муроҷиат кунед. раҳмати калон.